оилатиҷӣ дар 3 моҳ 6 оилаи камбизоатро соҳиби манзил кард. соли 2020 барои тамоми сокинони сайёра соли ниҳоят душвор буд, вале сомонаи оила тавонист бо воситаи лоиҳаи умеди охирин дар давраи душвори пандемия ҳамагӣ дар муддати 3 моҳ 6 оилаи дар кӯча мондаро соҳиби хонаҳои нави замонавӣ гардонида, ҳамзамон 5 маъюбро бо аробачаи маъюбӣ таъмин созад. аз ҷумла сокини шаҳри Турсунзода Муҳаррам Очилова ва духтараш Ирода Осимова баъди пахши навори видеоӣ аз рӯзгорашон соҳиби 2 ҳавлӣ ва 1 хонаи дуҳуҷрагӣ гаштанд. Муборак шавад. ҳазор раҳмат. исмоили маҳмад зоҳир раҳмат додарҷон ҳамқа дастгирӣ карда, шуморо худованд дастгирӣ кунад. Иродабону хонаи наву замонавӣ муборак бошад. исмоилҷон муҳаммад зоҳир да раҳмати калон шумода. Сафармоҳ Дайриева ба бемории саратон гирифтор буда азоби бехонагӣ мекашид. Сомонаи оила орзуҳои охирини ин зани беморро амалӣ гардонида, пеш аз маргаш Сафармоҳ ва 7 фарзанди ӯро соҳиби манзили 3 ҳуҷрагӣ гардонд. Оила бо кӯмаки шахсони хайрхоҳ писари калонии Сафармоҳ Дайриева Ҷаҳонгирро бо тӯю тамошо хонадор кард. рақси апаи Сафармоҳ дар тӯи писараш охирин рақси ӯ дар зиндагӣ гашт. ҳамагӣ пас аз 2 рӯзи тӯй ин зани бемор ҷон ба ҷонситон супурда бошад ҳам аз дунё беормон рафт. Нама бигон хона маъқул сита калма кака хона. ҳама тес аста. сокини деҳаи нурафшони ноҳияи Левакан Моҳшариф Назарова, ки ҳамроҳи 5 фарзанди хурдсолаш дар як хаскапа зиндагӣ мекард, баъди пахш шудани навори видеоӣ аз рӯзгораш дар сомонаи оила соҳиби хонаи 3 ҳуҷрагӣ гардид. қудратулло Иброҳимов қаҳрамони охирини мо аз модар маъюб ба дунё омада аз 2 даст ва 1 пой маҳрум мебошад. дар арафаи соли нави мелодӣ соҳибкори муваффақи тоҷик Маҳмудҷон Муродов ба ин марди маъюб ва зану фарзандонаш дар маркази шаҳр манзили 2 ҳуҷрагии шоҳонаро тақдим кард. Маҳмудҷон Муродов соҳибкор, миннатдоригии худро мерасонам ки бо сабаби ин мо аз иҷоранишинӣ озод шудем. бо шарофати лоиҳаи умеди охирин ҳамчунин Мамлакат Хоҷаева, Фирдавс Саидов, Латофат Шарипова Зарина Ҳамроева ва Неъматуллоро соҳиби аробачаи маъюбӣ гардонид. мо ба соҳибкорони муваффақи тоҷик Исмоилҷони Муҳаммад Зоҳир, ҳоҷи Шараф ҳоҷи Шамсиддин ва Маҳмудҷон Муродов, ки аз рӯи раҳму шафқат қаҳрамонони моро дастгирӣ намуда соҳиби манзил гардониданд ва мушкилоти зиндагиашонро ҳал карданд, як ҷаҳон миннатдорӣ баён менамоем. умеди охирин лоиҳаи хайриявӣ буда, ҳадафи асосияш дасти мадад дароз намудан ба маъюбон, беморон, бенавоён ва дигар афроди дар чорсӯи зиндагӣ танҳову зормонда мебошад. пас биёед даст ба дасти ҳамдигар дода дар ин кори хайр саҳми худро мегузорем.